қиссаҳо аз маснавии маънавӣ. намозгузорони ҳиндӣ. чаҳор нафар ҳиндӣ вориди масҷид шуданд ва ҳар чаҳор тан ба намоз истоданд. дар ин ҳангом муаззин вориди масҷид мешавад. яке аз он чаҳор тан дар ҳамон ҳол ки намоз мехонд ба муаззин гуфт: магар вақти азон шудааст? дӯсташ ки дар канори ӯ машғули намоз буд, чун ин бишнид, ба ӯ гуфт: эй рафиқ, дар ҳоли намоз сухан гуфтӣ, намозат ботил шуд. севуми чун ин бишнид, ба дуввуми гуфт: амуҷон, чаро ба рафиқат таъна мезанӣ? намози худат ҳам ботил шуд. ҳиндии чаҳорум ки суханони ононро мешунид, гуфт: алҳамдулиллоҳ ки ман монанди шумо хато накардаам ва намозам ботил нашуд. одамӣ ҳамвора дар пайи баёни айби дигарон аст, аммо аз айби худ ғофил мебошад. хушо ба ҳоли касе ки айби худро дид ва чун айби дигарон шунид, дар худ нигарист ва он айбро дар худ ҷуст. пас намози ҳар чаҳорон шуд табоҳ, айбгӯён бештар гум карда роҳ. эй хунукҷоне ки айби хеш дид, ҳар кӣ айбе гуфт, он бар худ харид.